маркази ноҳияи шаҳри Нав дар рӯзи таҷлили ҷашни Наврӯз ба идгоҳи ҳақиқӣ табдил ёфта буд. Симои кӯчаву хиёбонҳои ноҳия ба таври идона оро ёфта, тамоми кормандони корхонаву ташкилот, заҳматкашони хоҷагоҳи хурду калони деҳқонӣ ва аҳолии деҳот маҳсули меҳнат, дастовардҳо, анъанаҳои миллӣ ва намунаи хӯрокҳои миллиро пешкаши меҳмонону сокинон гардониданд. макони баргузории чорабинии наврӯзӣ варзишгоҳи марказии ноҳияи шаҳри Нав шабеҳи гулистони баҳорӣ буд. беш аз 3000 нафар иштирокчиёни барномаи театрикунандашуда саҳнаи намоишро фаро гирифта буданд. дар назди сокинону меҳмонон раиси ноҳия бо намояндагӣ аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуда, мардуми минтақаро бо фарорасии Наврӯзи хуҷастапай муборакбод гуфтанд. зимни суханрониҳо таъкид шуд, ки Наврӯзи имсоларо дар айёме ҷашн мегирем, ки дар саросари мамлакат кору пайкори созандагӣ идома ёфта, нерӯи иқтисодии давлат ва фарҳанги сиёсии миллат таҳким меёбад. дар раванд натиҷаи меҳнати сокинони ноҳияи шаҳри Нав низ мусбии арзёбӣ гардид. барномаи театрикунандашаи шӯъбаи фарҳанг пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар ҳақиқат Наврӯз ҳамчун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардумӣ дар домони табиати зебои кӯҳандиёри мо зуҳур кардааст. бояд гуфт, ки Наврӯз бо обу хок, марзу бум ва рӯҳи зиндагисозу тамаддунофари аҷдоди мо пайванди ногустанӣ дошта, расму оинаҳои он дорои рамзҳое мебошанд, ки аз қадим то имрӯз бо рӯзгори мардуми созандаву ободкор ва фарҳангиву таҳаммулгарои мо созгоранд. тантанаҳои ҷашни наврӯзӣ дар ноҳияи шаҳри Нав бо иттифоқи сокинон то дергоҳ давом кард.